дар натиҷаи як садамаи нақлиётӣ дар вилояти Саратови Русия 6 нафар аз ҷумла як шаҳрванди Тоҷикистон ва боқӣ шаҳрвандони Узбекистон ва Русия кушта шуданд. Дар сафорати Тоҷикистон дар Москав бо тасдиқи ин хабар ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки марги як шаҳрванди Тоҷикистон дар ин ҳодиса барои онҳо ҳам тасдиқ шудааст. Ин нафар Толқунҷон Бозорбоев соли таваллудаш 1984 зодаи ноҳияи Шаҳри Нав мебошад. ҷасади ӯ дар мурдахонаи ноҳияи Петровский вилояти Саратов нигаҳдорӣ мешавад. масъулини сафорат гуфтанд, ки дипломатҳои сафорат ва намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон масъаларо таҳти назорат қарор додаанд. дафтари матбуоти раёсати умури дохилии минтақаи Саратов хабар дод, ки садама дар назди деҳаи Тарумовкаи ноҳияи Петровский вилояти Саратов тахминан соатҳои 5 субҳи рӯзи 20 феврал рух додааст. аз рӯи фарзияи пешакӣ садама дар лаҳзае сурат гирифтааст, ки мошинҳои нави Nissan ва Kia ба ҳам бархурд карданд. ронандаи Kia эҳтимолан ба муқобили мошини дигар ҳаракат карда қоидаро вайрон ва сабаби рух додани фоҷиа шудааст. ҳамагӣ 5 мусофири Kia ва ронандаи Nissan кушта шуданд. ронандаи Nissan сокини ноҳияи Петровский будааст. қурбониёни дигар муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон ва Узбекистон буданд. соли 2016 аз Русия ба Тоҷикистон 457 тобут оварда шудааст, ки аксаран дар пайи маризӣ, марг дар сохтмон ва садамаҳои нақлиётӣ ҷони худро аз даст доданд. Русия дар солҳои охир маҳалли кору зиндагии беш аз 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон шудааст.